офтоб тақрибан 400 маротиба аз моҳ калон аст, аммо дар осмон онҳо аз рӯи андоза қариб якхела ба назар мерасанд. ин аз он сабаб чунин рӯй медиҳад, ки офтоб 400 маротиба аз сайёраи мо дур воқеъ мебошад. моҳ метавонад пурра як офтобро паноҳ кунад, агар вай дар байни офтоб ва замин ҷойгир шавад. ин ҳодисаро гирифти офтоб меноманд. пештар одамон аз чунин гирифтҳо метарсиданд ва онро сабаби ягон бадбахтӣ меҳисобиданд. гирифти пурраи офтобро аз ҳамон як ҷой фақат баъди якчанд садсолаҳо мушоҳида кардан мумкин аст. вақте ки моҳ як қисми офтобро мепӯшонад, чунин намуди гирифтро доирашакл меноманд. ин хел ҳам шуданаш мумкин аст, ки замин офтобро аз пасаш паноҳ мекунад ва моҳ дар соя мемонад. ин ҳодисаро гирифти моҳ меноманд. онро аз дилхоҳ нуқтаи сайёраамон мушоҳида кардан мумкин аст, вақте ки моҳ дар уфуқ бошад. гирифти пурраи моҳ то 3 маротиба дар як сол ба амал меояд ва тақрибан 2 соат давом мекунад.